Ассалому алайкум. Хуш омадед. Номи ман Фирӯз. Номи шумо чӣ? Насиба. Номи шумо чӣ, апаҷон? Соима. Номи шумо? Саода. Номи шумо? Таҳмина. Номи шумо? Амина. Номи шумо? Зебунисо. Номи шумо? Номи шумо? Осима. Молодец. Номи Райхона. Номи шумо? Имронҷон. Номи шумо? Оиша. Молодец. Номи ман Фирӯз. Аз шиносоӣ бо шумо хеле шод ҳастам. Ҳозир барои шумо камтарак дар бораи ширкати Фаберлик, дар бораи имкониятҳош, дар бораи хубиёш, дар бораи командаи мо, ки чӣ хеле хубӣ дорад. Ҳангоме ки қатъи мо дохил шудед, командаи мо дохил шудед, шумо соҳиби чӣ хубиҳо мешед, камтарак мефаҳмам, ки фаҳмед, ки чӣ хеле имкониятҳоро шумо ҳозир соҳиб мешед. Аз шиносоӣ бо ҳамаи шумо шод ҳастам ва мехоҳам ҳар яки шуморо хушомадед гӯям ба офиси аз ҳама калонтарин дар ҳамин ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамин офис, ҳамин весь Тоҷикистон ба аз ҳама офиси калонтарин, рақами як ҳамаш офис. Командаи мо аз ҳама командаи калонтарин Фаберлик Форевер рол дорад дар тамоми Осиёи Марказӣ. Хуб, дар командаи мо, дар ҳамин Фаберлик Форевер, бениҳоят шахсони зиёде ҳастанд, ки зиндагишона омаданду иваз карданд. Ҳозир якчанд нашуд фарша ноҷон гуфтонтона, чӣ хел мисол одамо омадану соҳиби доходи калон шуданд, чӣ хел зиндагӣ доштанд пешаи. Умуман, садҳо шахсоне ҳастанд, ки дар проекти мо омаданду сифати зиндагишонро ба куллӣ тағйир доданд, иваз карданд. Хуб, дар командаи мо як хубии дигар аст, ки инҷа ба мо системаи тайёри корӣ дорем. Шахсиятҳое, ки агар мехоҳанд теза доходи калон набуранд, айрӯи ҳамин системаи тайёри корӣ пашага истифода бурда метавонанд, ки тезтар даромади калон набуранд, пешравӣ кунанд. Асосгузорони ҳамин команда, ҳамин лоиҳаи Фаберлик Форевер Ҷафарова Фарангиз ва Ҳафизов Алишер мебошад, партнёрони ширкат дар онҳои кушода, яъне наставникҳои ҳар яки мо шумо. Хуб, дар бораи Фаберлик камтарак мехоҳам шуморо гап занам. Фаберлик чӣ хел ширкат аст? Фаберлик российский ширкат аст. Зиёда аз 25 сол мешавад, ки дар зиёда аз 46 давлати рӯи дунё маҳсулотошо мардум истифода бурдааст. Дар Тоҷикистон зиёда аз 13 сол мешавад, ширкати Фаберлик қонунӣ фаъолият дорад. Ширкате аст, ки чӣ истеҳсол мекунад? Маҳсулот. Зиёда аз чанд маҳсулот? Зиёда аз 10 000 намуд маҳсулот аз рӯи қариб зиёда аз 20 намуд категория, маҳсулотҳое, ки ҳар рӯз мо шумо чикор мекунем? Истифода мебарем. Раҳмат. Хоб, ҳамин 10 000 намуд маҳсулот хубиашон дар чи аст, ки дар ҳама табақабандии мардуми ҷомеа нархашон дастрас аст. Яъне ҳам табақаи камбағал, ҳам табақаи миёна ва ҳам табақаи бой аз Фаберлик маҳсулота харидорӣ карда метавонад. Хоб, аввалин дараҷа шумо Фаберлик омадед, бояд ки чӣ кор кунед? Бояд ки аъзо шавед. Аъзо шудан дар Фаберлик чанд сумай? Амир ҳадси чизи бепула медонед, чизи бепула мардум дӯст мекунад. Аъзо шудан дар Фаберлик бепулай. Вақте ки шумо дар ширкат аъзо шудед бепул, шумо соҳиби мағозаи шахсии худатон мешед. Яъне компания барои шумо бепул мағозаи шахсӣ туҳфа мекунад, ки чанд маҳсулот дорад? Зиёда аз 10 000 намуд маҳсулот. Раҳмат. Ана бинед, биёед, шуморо як мисол мекунем, шумо фаҳмо шавад. Тасаввур кунед, ки шумо якта магазин доред, амонҷо ба савдо мекунед. Дар хонатон ягон чи дар кор мешавад, ай магазини худо мекунед, ягон дигар. Барои чӣ? Раҳмат. Ана ҳамин Фаберлик, дар вақте ки шумо соҳиби магазини худтон шудед, дигар шарт нест, ки дигар ҷавоб рафта харид кунед. Инҷа ба шумо чӣ кор мекунед? Дигар фақат ай магазини худтон мекунед, чизе ки дар кор кунед, харид кунед. Хоб, ана бинед, ҳамин магазинтонра шумо се намуд имконияти асосӣ қади истифода бурда метавонед. Якум, метавонед, ки чӣ кор кунед аз ин магазинтон? Молодец. Якум, метавонед, ки харид кунед чизе, ки дар хонатон дар кор, барои шустани сар, либос, посуда, гигиенаи шахсӣ, мардона, занона, кӯдакона, хона уборка кардан, маҳсулот барои хона. Ҳамин чизҳоро метавонед, ки аз Фаберлик просто барои худтон харид кунед. Масалан, фарқияш дар че? Барои чи шумо бояд ки ай магазин нахаред, ай Фаберлик харид? Барои ки хубие, ки Фаберлик шуморо медиҳад, дигар ҷо наметиҳад. Чӣ хел? Ҳамин 10 000 намуд маҳсулот, чизере ки шумо мегиред, компания шуморо чӣ медиҳад? 20% постоянный скидка. Фаҳмо? Хоб, агар, апаҷон, шумо дар як рӯз 10 бор ин магазин пеш хонатон будуре харид, ки ама магазинчи раҳматон мега барои харид кардагӣ? Не, скидка истеста. Инҷа ба шумо постоянно скидка мегиред. Плюс Ширкат шумо да чӣ метиҳад боз? Туҳфа метиҳад. Ин скидка чӣ маъне дорад? Мехоҳам хеле шотрак фаҳмам то маоши миёнаи мардуми Тоҷикистон 1200 сомон аст. Ҳамин чизе ки шумо ай магазин агар як моҳ 1000 сомон харид кунед, ҳамин чиз агар шумо ай Фаберлик гиред, як моҳ 800 сомон мегиред. Яъне 200 сомон эконом мекунед. Мардуми мо да важно эконом кардан? Албатта, эконом кардан важно. Ин як имконияти беҳтарин аст. Плюс туҳфа мегиред. Охирон бор кай магазин шумо туҳфа додам барои харид кардед? Наметиҳад. Фаберлика шумо туҳфа мегиред. Чӣ хел? Агар ки дар ҳамин каталог, ин каталоги мо бинед, дар давоми як сол мо чанд каталог дорем? 18, 19 каталог дорем. Раҳмат. Ҳар як каталоги мо чанд рӯз давом мекунад? 21 рӯз, 14 рӯза. Каталоги гузашта 14 рӯза буд, а ин каталог 21 рӯза. Ина бинед, ҳамин каталог ай рӯзи 28-ум сар шудааст, ай 28-уми ноябр то рӯзи 18 декабр, яъне ҳоли як ҳафтаи дига вақт дорад. Агар шумо дар ҳамин каталог аъзо шед, ҳамин то рӯзи 18 декабра 225 сомон ай ҳамин каталог маҳсулот фармоиш шуда пардохт кунед, ин шумо чӣ кор мекунед? Автоматӣ шумо да ай сари 225 сомон 20% скидка мешавад. Ин шумо условияи ҳамин туҳфаро иҷро мекунед, гӯё ки ҳамин туҳфа дар номтон. Лекин барои ин туҳфаро гирифтан шумо бояд ки аз каталоги оянда, яъне каталоги оянда ай рӯз чандум сар мешавад? Раҳмат, ай рӯзи 19-ум сар мешавад. Аз каталоги оянда шумо бояд ки минимальный заказ кунед. Минимальный закази компания чанд сум? 150 сомон. Агар шумо хоҳед, ки шумо ба скидка шавад, шуморо савол додед, скидка шавад, ҳамин 20% скидка гиред, шумо бояд ки ҳама вақт минимальный заказ кунед 150 сомон. Метавонед ки 20 сум, 30 сум, 40 сум, 100 сум кунед, лекин шумо ба скидка намешавад. Нархи каталог, агар 20% скидка хоҳед, бояд ки минимальный заказ кунед. Каталоги оянда 150 сомон заказ мекунед, ин заказтон яъне тена, ки худаш 150 сомон нарх дорад, 10 дирам. Тамошо, супер. Шумо мегиред маҳсулотҳои чӣ? Босифат. Продуксияи Фаберлик сертификати ҳалол дорад, дар ягон намуди ҳайвон тестировать намешавад. Аммо ки мардуми мусалмоне бояд ки аввалин дараҷа маҳсулоти ҳалол, босифат истифода кунад. Анаки бинед: тахфиф, туҳфа, маҳсулоти босифат. Дар магазин метавонам хеле хубӣ? Не, аз Фаберлика. Яъне шумо метавонед просто барои худтона чор кунед, Фаберлик харид кунед. Баъзе одамо мебинанд, хел мегӯянд: айна ма агар яке як бор харид, ба дига нахаридем, чӣ гап мешавад? Баъзе одамо хиёл мекунанд, ки ай парина мегира, МВД лисона мегира, хонаш мера, миса нахариди, метарсанд. Ҳамин хел бисёр одамо метарсанд. Инҷа вале хел нест. Ҳамин шумо магазин пеш хонатон як рафта харидед, дига нарафта ягон бор вай магазин, чӣ ба сарф намебиёд, чӣ ба харид? Не, инҷа мо ҳамин хел кае ки фоида кад, мехарем. Масалан, фаҳмо шуда? Ҳамин кае ки шумо барои худтон харид кардед, компания шумо хеле хуб мекунад. Бо агар шумо бесперерывно харид кардед, яъне ҳар каталог ҳамин хел харид гиред, бо компания шумо да чӣ метиҳад? Ин хел стартовая программа ҳастай, бо чор каталоги дигар ғайри ин туҳфаи пушти каталог шумо да бо компания шаг метиҳад. Ин шаго туҳфаҳое ҳастанд, ки ай 90% скидка ҳастанд. Чӣ хел? Агар шумо ҳар каталог ай 275 сум боло заказ кунед, ҳамин наборора, мисол, иша дар дуюм каталог, иша дар сеюм, иша дар чорум, иша дар панҷум, ҳамин наборора шумо мегиред 44 сомону 90 дирам. Масалан, ҳамин сета средства 180 сомон нарх дорад, нархи каталог, нарх сиёҳ. Аз шумо ҳамин сета средства мегиред 44 сомон, яъне донаша 15 сомон дорад, агар ки 275 сум боло харид. Агар ки шумо 550 сум боло харид кунед, ҳамин сета средствора мегиред 14 сум 90 дирам, яъне донаша 5 сомон. Фаҳмо? Ин шумо да 90% скидка мебиёрад. Ин дуюми, сеюм, чорум, чор дақиқа шаг мегиред бо аз тарафи ширкат барои, масалан, рӯҳбаландкунии шумо. Бо ҳаст дуюм намуд имконият, бо ҳаст дуюм намуд имконият, ки шумо метавонед истифода баред. Бисёри мардум истифода мебаранд ин чиза. Мумкин ки шумо фаҳмида бошед, ин чиза чи аст? Фурӯш. Ҳамин ҳаста, шумо ягон одама дидагем, ки мисол ва ё маҳсул мефурӯшад? Шумо аямо раиса ая Файза Мунисо қанд тавза Файза Мунисо. Чанд сол шумо мехаред? Мехаред, на? Молодец, фурӯхтам гирифт, Файза Мунисо. Дига намефурӯшам. Ина ду мошина сирша фаҳмидам, дига даъват кардем, фаҳмида. Ана бинед. Уче намефаҳмида. Ана бинед, дуюм имконият аст: фурӯшанда. Фурӯшандаи Фаберлик кира мегӯянд? Фурӯшандаи Фаберлик одамеро мегӯянд, ки Вай 20% не, чанд фоиз арзон мегирад? 26% арзон. Яъне бора скидка 26% мегирад, а дар шумо 26% қимат мефурӯшад. Фаҳмо? Ҳамин қадар шумо қимат мехарид. Ана бинед. Ана бинед. Хоб, 26% шумо скидка дар кадом ҳолат мегиред? Дар ҳолате ки дар давоми як каталог чанд балл мегиред? Дар давоми ки дар ҳолате ки дар давоми як каталог 50 балл мегиред. Шумо чӣ хел метавонед ки 50 балл гиред? Балл чи аст? Бинед, шумо аз компания маҳсулот мехаред, маҳсулот мехаред, дар ивази маҳсулоти харидорӣ компания шумо скидка метиҳад, тӯҳфа метиҳад, маҳсулоти босифат метиҳад, бо дар ивази ҳар як маҳсулот шумо чӣ метиҳад? Балл метиҳад. 50 балл чанд сомон мешавад? Где-то ай 550 то 850 сомона. Смотря ки шумо чӣ мехаред. Фаҳмо? Агар ки дар давоми як якбораи халат пул заказ кунад дар кор нест. Дар давоми як каталог, яъне дар чордаи 21 4 бор, 5 бор, 6 бор, ами общий заказотон 50 балл шид, ами қадар сум заказ карде, шумо аз каталоги ояндааш скидкатон зиёдтар мешавад 26%. А вақте ки шумо дар ҳамин офис, офиси ҳамада калонтарин 50 балл мекунед, бо шумо дар лотареяи смартфон иштирок мекунед. Мо инҷо бо апаи Фарангиз аз ҳисоби худаш ҳар каталог дута смартфон розыгрыш мекунад, якташ барои одамои 50 балла. Шумо 50 балл кардед, чанд билет мегиред? Ду билет мегиред, дар розыгрыши як смартфон иштирок мекунед. Агар ки шумо дар давоми як каталог 50 балл накардед, чанд балл кардед? 100 балл кардед. Шумо дар лотареяи як смартфон ё чанд смартфон? Ду смартфон иштирок мекунед. Ду билет намегиред, чанд билет мегиред? 6 билет мегиред. Яъне чӣ қадар балл зиёд кардед, ҳамон қадар билет зиёд мегиред. А чӣ қадар билет зиёд шуд, ҳамон қадар шанси буридан чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Агар шумо 100 балл мекунед фаберлик, шумо кӣ мешавед? VIP консултант мешавед. VIP консултанти Фаберлик аз хеле одамое ки 5 балл, 10 балл, 20 балл, 30 балл, 90 балл мекунанд, ба тӯли фарқ мекунанд. Чӣ хел? Масалан, шумо як ресторан меред, обычный ҷо дорад, VIP ҷо дорад. Ҷои зурак? Шумо дар ҷои мефурад ки будуед? VIP мефурад, а? А Фаберлик ҳам шумо метавонед ки VIP консултант шед, вақте ки дар як каталог чанд балл кунед? 100 балл. Вақте ки шумо 100 балл кардед, VIP консултант мешавед. Бо VIP консултант якчанд хубиҳое дорад, ки обычный консултантҳо надоранд. Чӣ хел? Вай нехели лотареяи дута смартфон дар ишо мекунад, 6 билет мегирад. Плюс 19 сомон 80 дирам дар ҳисобаш пул мегирад. Плюс вай як маҳсулота айнан сиёи каталог чӣ мегирад? 70% арзон мекунад. Масалан, ягон духи дар каталог 300 сомон омадаиста, шумо мехоҳед ҳавай гиред, агар шумо VIP консултант бошед, ҳамин духи 300 сомон 90 сомон. Яъне скидка. Фаҳмо? Ин буд фурӯшандагӣ. Шахсоне ки дар Фаберлик фурӯшандагӣ, лекин фурӯшандагӣ ин хеле хубиҳои зур дорад, лекин бояд чанда гандагӣ дорад. Якум гандагиш ҳамин ки шумо пули тез кор карданро омӯхта мешавед. Ҳамин бора фурӯхтан, дохода гирифтан, бора фурӯхтан, даромада гирифтан. Лекин агар бора ки нафурӯхте, чӣ? Даромад мебиёяд? Не. Яъне ҳама чиз зависит мекунад аз ки? Аз шумо, аз меҳнати шумо. Фурӯхта мешавад. Шумо ба фурӯшандагӣ миллион кор намекунед. Мисол, агар шумо мисол дар пеши худ мақсад дошта бошед ки ҳаҷ равед, падару модарашон ҳаҷ равед, фарзандотон ба мактабҳои олӣ хонанд, хона харед, мошин харед, ба фурӯшандагӣ хеле намешавад. Ба фурӯшандагӣ фақат шумо кисапулӣ кор мекунед. Шор партофтан, ягон ҷо шиштан, ягон чиз хӯрдан и раҳпулӣ кардан. Тамом. Ҳамин хеле пул кор мекунед. Расходои ҳаррӯза. Аз ҳама гандагии бадтаринаш дар чӣ? Ҳамин фурӯхтан як рӯз, як рӯз батон мезанад. Борфурӯшӣ. Ҳамин китифотон дар таҳ мезанад, баъд дигар намекунед. Баъд бо як гандагиаш дар чӣ ки ҳамун клиентое ки аз шумо бора мехаранд, ҳаваи клиентҳо аз шумо дигар намехаранд. Ин ҳози апаи Зебунисо кори ҳамада зур кард. Барои чӣ? Барои ки шуморо хабар кард, омадед. Агар ки хабар намекард, шуморо бихоҳед нахоҳед, як рӯз, як рӯз як каси дига хабар мекард, мегирифт, арзон мекард. Фаҳмо? Ина бинед. Масалан, шумо фурӯшанда, ҳамин хоҳарам чӣ доштем? Саодат клиенти шумо. Як рӯз Саодат ба ҳамин берун гузаштеста ки апаи Парвина ки ассалом, хоҳарҷон, ман Парвина, шумо маҳсулоти Фаберлика истифода мебаред? Саодат мегӯяд ки ҳо, ман ая апашка мехарам. Шумо мефурӯшед. Баъд апаи Парвина мегӯяд ки шумо ай ҳамо апашка мехаред, вай апашка шумо да скидка медиҳад? Ин мегӯяд ки не. Ҳамо апашка шумо да подарка медиҳад? Ин мегӯяд ки не. Аммо апашка шумо да мефаҳмонад, ки ҷавоб метавонед, ки пули калон кор кунед. Мега, ки не. Баъд апай барои мега, ки медонед, ки шумо дар ҷо метавонед, ки бепул давом мекунад мағазо шед, чизе ки дига дар кор айвай апашка не, давом мекунад заказ кунед, ҳамин хеле хубиёро мегиред. Ба фикри шумо ҳамин клиент шумо мехарад ё не? Клиент ай даст доде, фурӯшанда фурӯшаш чӣ шид? Тамом шид. Фаҳмо? Ана мехел. Да. Лекин шумо метавонед, ки бо дигар кора кунед. Масалан, вақте ки шумо одама ҳамин хеле хубиёро мефаҳмонед, масалан, 10 нафарро мефаҳмонед, ҳамин 10 нафар мумкин се чор нафараш биёяд, гӯш кунад, кати шумо ҳамкорӣ кунад. Лекин панҷ шаш нафар дигаш мегӯяд, не, дар кор нест, худат биё, ман худат мегирам. Ҳаст хеле одам. Баъд одаморо, пожалуйста, метавонед фурӯхтан кунед. Лекин хеле хубиёро пеш аз фурӯхтан бояд гап занед. Ки мисол ман ҳозир гирифтесам, ман ҳамин хеле хубиё хати гирифтесам. Ман дар ту намефурӯшам, барои ки ман дар масҷид кор накардесам. Ман меҳнат мекунам, вақт масраф мекунам, ҷа мерам, мегирам, раҳпулӣ мекунам, мерам, миём, и мефурӯшам туда. Агар хоҳӣ, дар номи худ бигар хеле хубиё. Что ки пага вай клиенти як кас дига даъватам кард, вай бигӯяд, ки мара ӯ апашкам ҳама чиро фаҳм карда буд, ман худам қабул кардам, ки вай биё, ман мегирам. Фаҳмо? Ана мехел. Фурӯшанда фаҳмошӣ? Чанд фоиз арзон мегирифтай? Дар ҳолате ки чанд бал кунад? Агар аки ҳамин баҳози 50 бал кунӣ, сразу 26% арзон мегирам. Асли қалби молодцы. Чанд бал кунем, VIP мешам? Молодцы. Хоб, бинед, агар ки шумо ҳам бизнеса сар кардед, ози корро сар кардед, сразу агар шумо худатон садбалӣ карда рафтан гиред, ин профессиональный подход к бизнесу мегӯянд. Ҳамин одамое ки оянда командаи шумо мебиранд, мепурсанд, ки худ чанд балӣ кардеси. Агар ки бигӯянд, ки панҷбалӣ кардеси ё 10 балӣ кардеси, мегӯянд, ки молодец, значит панҷбала, 10 бала зуд шавед. Манам ранги шумо мекунам. Агар ки шумо 100 балӣ кунед, одамое ки командаи шумо мебиранд, ба ёрам ранги шумо шуморо дубликат мекунанд. Фаҳмо? Ранги шумо ҳамин хел меравад. Хуб, агар ки шумо дар кор бошад, ки пули калон кор кунед, хеле раҳшам ҳастанд. Мехоҳед фаҳмед? Конкретно пули калон, хеле пули кисапулӣ не. Пуле ки чанд қадаре ки шумо мехоҳед, ҳамон қадар пул кор кунед. Новобаста ки хоҳишоти шумо чанд қадар. Ба ин имконият мешавад кор кардан пули калон. Ин ном дорад чӣ? Бизнес бо Фаберлик. Яъне шумо дар Фаберлик имконият доред, ки бизнеси худатон созед. Барои бизнес кардан дар Фаберлик дар коре ки шумо 10 000 доллар дошта бошед, шумо хона ба хона бигардед, одаморо зора кунед, бор бифурӯшед, ин шумо риск кунед. Чӣ мекунед? Ин чизо дар кор нест. Лекин агар ки шумо ягон соҳада хоҳед бизнес кунед, шумо дар ҳамин чизо албатта ки дар кор. Ина масалан, ин ҳамин бозорда мехоҳед, ки якта точка гиред. Шумо дар пул дар корай? Чаро ки точкара гиред, маҳсулота гиред, бумонед, шумо дар оборот сохта дар корай? Дар корай. И бо таваккалай, оё мешавад ё ки намешавад? А Фаберликда барои пули калон кор кардан ин кор чӣ? Лозим нест. Барои бизнес кардан, доходи калон гирифтан дар Фаберлик шумо фақат як кор мекунед. Чикор мекунем? Даъват ва имконият медиҳем. Хуб, савол ба миён мебиёяд: кира мо шумо метавонем, ки даъват кунем? Ҳамара. Бо кира ҷавоби зуд додед. Ҳамара. Умуман, ҳамин тамоми одамое ки шумо мешиносед ё ки намешиносед, дар хонашон сар мешавад, ҳамаша даъват кунед. Да ҷое бошам мешавад, ҳамин улави динёрам бошам мешавад. Главное, хондум китоб, медони чӣ мега? Ваш бизнес, ваш рот мега. Агар ҳамин даҳани шумо ҳама ҷо да кушода боша, мисол овардам ҷа, ки магазин кушода боша, одам меояд, агар магазин маҳкам боша, кор пеш намеравад. Ин бизнеси мисол даҳани мо, мо бояд ҳама ҷо да ҳамин бизнеса бугем. Дар пеш кас мебура, намебура, бояд ҳамин бизнеса бугем. Фаберликам хеле хубиё дорад, ами ҳама ами мисол хубиёшо мегӯем, ҳамон вақта мисол даромад мешавад. 10 кас мумкин ду се кас мешавад. Интернет, интернет, онлайн. Баъзе одамо мегӯянд, мегӯянд, ки ман ина 10 сол ҷи дар Фаберлик кор кардисам, неки пул кор накардисам. Фаберлик дурӯғ вай намешавад. Аммо баъд ин одамо мо як гап мегӯем: бизнеси шумо ай рӯзи аъзо шидантон сар намешавад. Шуморо фаҳмидем, бизнеси шумо ай рӯзе сар мешавад, ки шумо дар бораи ҳамин бизнесон дигарода гап задан сар. Фаҳмо? Ба вай одамо ки 10 сол кор кесед, ягон каса гуфте дар бораи бизнес, а инҷа гуфтан дар кор мегам, инҷа одамо гуфтан дар кор. Фаҳмо? Яъне шумо агар аъзо шидед, кортон сар намешавад эҷа. Ай рӯзе ки шумо сар мекунед гап задана, ана ҳамон рӯз сар мешавад. Ана бинед. Яъне кадом одаме ки сар намешавад, ҳамаш даъват даъват намекунед. Дигарош ки мешавад, ҳамаш даъват мекунед. Фаҳмо? Яъне шахсоне ки истифода мебаранд аз худ. Ва ё чӣ имконият медиҳем? Ва ё да ин имкониятҳое ки мо худмон истифода мебарем, ин имкониятҳоро медиҳем. Мегӯем ки хоҳари, додари, акаи, апаи просто метавонӣ барои худта бихарӣ. Ҳамин шиносои шумо бегуфт ки шуморо сар шудесан, ай дигар ҷо харидесан? Ва ё дар хеле хубӣ додесан? Не. Вазифаи шумо мефаҳмед. Аммо метавонӣ фурӯшӣ кисаб кунӣ, метавонӣ ҳам навъи бизнес кунӣ, ҳам барои худта харӣ, ҳам дигарро даъват кунӣ. Дар худи команда. Фаҳмо? Агар ки шумо кати командатон 3000 балл кардед, шумо дар Фаберлик кӣ мешед? Шумо дар Фаберлик директор мешед. А обычный директори Фаберлик ӯ хабисоне ҳар 21-14 рӯз то 4500 сомона пул мегирад. Ҳар 21-14 рӯз то 4500 сомона пул мегирад. Ана бинед. Ҳамин коре ки дар Фаберлик кардан дар кор, ҳамин корро шумо кардесед ҳар рӯз, лекин бепул. Чӣ хел? Ина масалан, шумо Инстаграм дуромадед, шумо гуфтед ки агар айфон дорам, шумо Инстаграм дуромадед, якта интернет магазина дидед, якта масалан гӯем, ягон маҳсулот фурӯхтеса, шумо ҳам маҳсулота гирифтед, масалан китоб. Ҳамин китобро харидед, хондед, шуморо маъқул шид, баъд омадед, як дугонатон хонатон омад, шуморо хабаргирӣ, гуфтед ки эбидори дугонатон, ман ҳамин китобро гирифтам, турам бигир бихон. Ва мега инҷо гирифтӣ, мегӯяд ки ай фалон магазин. Вай мерава барои хуча, барои модарша, барои апаша, барои шуша заказ мекунад. Аммо интернет магазин шуморо ягон сум метиҳад? Не. Ё ки шумо апаҷон, мисоли оддии замонаи тоҷикӣ мегӯед. Як меред, ҳамин бозори Корвон, як материала мехаред, мегӯед ҳамин апа мисол дузанда, ҳамин апаро медузед. Кирта шумо дар мезебат маҳкум мешавад, мегӯед агар апаи падар меояд ки апаҷон, шумо ҳамин куртатон ай ҷо харидед материали зура? Ин ки ай Корвон, ай фалон фурӯшанда. Дар ки духтед? Дар апаи Насиба. Вай меравад барои хуча, барои модарша, барои апаша, барои хоҳарша мехарад. Ай материале ки шумо харидед. Ҳамун фурӯшанда шумо дар ягон сом метиҳад ки вай реклама кардед? Не. Апаи Насиба шумо дар ягон сом метиҳад ки реклама кардед дузанда киша? Не, наметиҳад. Ин гапи ман нест. Статистика мегӯяд ки одам дар як рӯз аз 1 то 10 маҳсулоте ки вай истифода мебарад реклама мекунад. Аммо бепул. Ҳамин корро Фаберлик пул. Ҳозир асри информатсиони шидагӣ. Одамо реклама кардан пул кор карданд. Медонед, як блогер реклама мекунад, вай чӣ қадар пул мегирад. Просто як гап мезанад, як чия реклама мекунад. Ин шуморо ҳамин хел метавонед ки через Фаберлик реклама кунед. Фаҳмо? Мисол шумо гуфтед аз хона набаромада чӣ хел кунем? Аз хона набаромада WhatsApp доред, Имо доред, Telegram доред, Instagram доред, аммо подписчикотон, друзьётон, аммо одаме ки агар шумо ай хона баромада метавонед, вообще зуд. Барои ки агар ай хона баромада метавонед, одами кам қадр рӯбарӯ мешавад. Ай хона набароед, шумо возможность доред ки 10 миллиард аҳолии тамоми дунё қати суҳбат кунед. Оё сар мешаванд? Фаҳмо? Главный ҷава хоҳиш дар кор. Хоҳиш дошта бошед, ҳаракат кардед, ҳама чиз. Ин фаҳмо шуда? Чикор кард дар кор барои бизнес? Даъват мекунем. Кира даъват мекунем? Ҳамаро. Кадом одаме ки сар мешавад. Ин чӣ медиҳем? Имконият медиҳем. Ина бинед. Масалан, шумо як нафарро даъват кардед, вай барои худша харидесай, вай мегирад скидка, туҳфа, маҳсулоти босифат. Шумо кори хуб кардед ё ганда? Як нафарро даъват кардед, вай мефурӯшад, ҳамин масалан дута порошок фурӯхт, дута шампун, дута зубная паста, 20 сомон, 30 сомон кисапулӣ кор кард, рафт ҷо качка ду кило пиёз гирифт, зиндагиша пеш бурдесай. Кори хуб кард ё ганда? Масалан, шумо як нафарро даъват кардед, вай ёрдам кардед, бизнес кардесай. Ина қадар дохода буромад благодаря шумо. Кори хуб кард ё ганда? Мо дар Фаберлик кори ганда намекунем. Мо фақат одамонро хубӣ мекунем. Дар ивази хубӣ кардагимон чӣ? Доход мекунем, пул мекунем. Ин фаҳмо шуда? Оиди имкониятҳо ягон савол доред? На, сурат гиред. Сурат гиред. Баъд мо ҳозир давление доред ё не? Давление надоред? Ина бинед. Бибинед, ҳозир кадом моҳай? Ҳама каса. Ҳозир кадом моҳай? Моҳи гузаштагӣ кадом моҳ буд? Ноябр. Молодец. Ина бинед. Настоящий акт мо Фаберлик дар Тоҷикистон қонунӣ, пула қонунӣ мегирем. Налог меспорем, пенсионный фонд меспорем, мо дар стажи корӣ меравад. Аммо ина бинед, настоящий акт составлен, что ҳамин одам ина ай рӯзи 1 ноябр то рӯзи 30 ноябр чанд сум гирифт? Не, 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 3171 сум, 3171 сум. Ина и одамш чанд сум гирифт? Ина бинед, Шарипова чанд сум а якум то сиюми неми соли гузашта, неми моҳи гузашта, 1770. Яъне диде, ҳар кас вобаста ба меҳнаташ. Иҷаба агар ҳамин кор кардед, пул мегиред, ин кор кардед. Иҷаба шумо начальник надоред, ки мисол шуморо гап занад, ки ҳамин кор. Мо ҳама чи осон ёд метиҳем. Чанд қайки кор кардед, ҳамин пул мегиред. Фаҳмо? Я мисол, инаи одам, я Ҷафаров Чиноз, ҳамин модари апаи Фарангизан, Ҷафаров Чиноз, 75 сол дорад, Худо оншона зиёд кунад. Бинед, занаки пенсионер, ина моҳи гузашта чанд сум гирифт? 2542 сом. Ҳозир одамо пенсионер 200 сум мегиранд. И 12 дирам то дирамша метавонад, да. Я мисол, ина мисол, ман худум чиста доходи худум бо отдельно, ман кади занам кор мекунам, дукаса оилавӣ кор мекунем. И только доходи худ ма ина бинед, Абдуза Фирдус, ай рӯзи якум то рӯзи 30 ноябр чанд сум гирифтам? 6592 сум. Да, и только доход ҳисоби команда. Ина бубинед, Ҷафаров Фарангиз, шахсияте ма гуфтам, асосгузорои проекти мо, чанд сум гирифтам? Чанд сум? 30 000, 30 910 сом только доход ҳисоби команда. Бо доходи шавҳар шуд, Ҳафизов Алишер, чанд сум? Да, 76 000. Общий чанд мешавад? 107 000 рам где-то, 107, 10 000 доллар. Як моҳда 10 000 доллар. Ина як моҳ, ина ай рӯзи якум то рӯзи 30-ум. Давлениётон баланд шид, баланд шид. Ала бинед, инҷа ба инҷа ба фақат медонед чӣ кардам? Ҳамин апаи Фарангиз, апаи Фарангиз як зани оддӣ, ай Душанбе не, мест не, ай Ваҳдат, як зани оддӣ. Вақте ҳамин бизнеса сар кардан ва ё кӯдаки ширхӯр доштан, як кӯдаки яксола 9 моҳа доштан, дута кӯдак доштан, бизнеса сар кардан. Ягон кас ба ёда бовар надошт. Якум рӯзе вақте мегам ман бизнеса сар кардам, 100 нафара гуфтам, 100 нафар мара гуфт, ки намешавад ин бизнес. Ҳамин варақчаҳомо мега, каталогомо мега, ҳама ҳеч ка мада бовар накард. Мега, ман вақте ки ҳамин бизнеса сар кардам, мега, абоёи хонаи мо 17 сол буд, мега, алиш намешид. Мо гӯшта медидем, вақте ки падару модари ман, мега, пенсия мегирид. А ҳозир занак айшоти Фаберлик тамоми дунёро гаштагиай. Дар командаш ҳазорҳо одамое ҳастанд, ки аз ҷумла ман, аз ҷумла ҳамин одамое ки ҳастанд. Ина ман мисол 6000 сомон гирифтаистам. Мисол, ман апаи Фарангиза, ба фикри шумо бояд раҳмат гӯем ё лаънат? Раҳмат. Ман дар фикр ҳаққи апаи Фарангиз бояд дои некунам. Да, ин корро агар апаи Фарангиз вақтша намекард, бояд одамои сар консультант ки инак намешавад, алиас намекард, зиндагии ман, зиндагии қадар одам алиш намешид. Фаҳмо? Дар командаи мо бисёр историёи сахте, ки одамо чӣ қадар зиндагии сахта паси сар карданд. Ман худам айроғунум, апаҷон, ай шаҳри Роғун, гесай кудамҷо медонем. Ман омадам 3 сол пеш Фаберлик омадам, ягон каса дар Душанбе намешинохтам, студент буд. Бачаи хола маро даъват кард, як ясона дар кисам надоштам. Ман омадам Фаберлик, мара михали якта каталог додам, мурдум ай хурсандия. Гуфтам, бизнеса сар мекунам. Занг задам очама, гуфтам, ки оча, мо аки ҷаба директор мешем, пули калон кор мекунем, кора ма сар мекунам. Очам гуфт, ки э бачам, эй, ман тра 11 сол мактаб хонам, 4 солши қарз фарқ кесим, донишгоҳ хонесим, ки ту дафа Фаберлик бор бифурӯшӣ, накр ки ман намебахшам. Да ҳамкурсо ма 32 та ҳамкурс доштем, ҳамаша шуно фаҳмондум, ана ки Фаберлик намешам, пули калон кор кунам, чиза чикор фаҳмондисм. Ҳамкурсо даҳаншон кандаги гӯш кардам, гӯш кардам. Вақте ки тамом кардам, сахт ба ҳолам хандидам, ки дидия кор надори, дар Фаберлик кор мекунам, бо муда сардори ту старсе, муда роҳнамоӣ дамо Фаберлик касметика. Ҷуром ҳамаш ба ҳолам хандидам, ҳеҷ камара гӯш накард. Баъд наставникам омадам пеши наставникам гиря карда, ки ҳеҷ камара гӯш накарда иса, фақат ки бизнес инҷо одам накарда, ҳеҷ камара қабул накарда иса. Баъд наставникам гуфт, ки бачам, эй, ту одамое ки дар наздико қабул накардан, аи одамо бегуна дар хонашон сар намешаванд. Гуфта мешаванд, бегуна дар ҳозир команда омада, ягон одами наздик нест. Ягон одами шинос нест, ҳама одамои бегонаанд, ки мо ягон ва ё қади рост связи надорем. Яъне берун меомадем, листовка тақсим мекардем. Рӯзи аввалда 150 нафара листовка тақсим кардам дар бозори Курмон. А 150 нафар як кас қабул кард. Як кас ки ман хайтам пул мекунам, 142 нафар, 49 нафар еш э давша, э бра хати Фаберлик, э бра мо банкрот намешава, Фаберлик дурӯғ, не, хеле гапо. Фаҳмо? Не ки ман нагуфтам, ки 149 нафар отказ кард. Ман гуфтам, ки як кас мешавад. Яъне берун да меомадем, вақти мо да хеле интернет гуфтани гап набуд, фақат як роҳ буд, листовка тақсим мекардем. Бебуромадем берун да, одамода листовка тақсим мекардем. Рӯзеш мешид, ки ҳамин одамое ки ҳамин мегузаранд ва ё моро шинохта карда буданд, да моро медиданд ва ӯраи дигаре мезананд, ки оли бо Фаберлик мегӯянд. Лекин оста оста, оста оста ҳамон касия пайдо шуд, ҳамон одамое ки мехостанд, ҳамаё пайдо шуд. Фаҳмо? Рӯзоиш мешид, ки худо дар тӯли сармай, ман дар зимистон попиши гарм надоштам, туфли, хеле туфли тобистона доштам. То хобгоҳ пули ҳамин раҳпулӣ намеёфтум, пиёда мерафтам дар зимистон, дар ҳамин барфи зимистон дарида карда. Ай хобгоҳ сурм кардам, гуфтам, ки ту дер мебиёй ба бонай бизнеса. Дар хобгоҳ 60 бача буд, ман сардор будам. Гуфтам, мо туро ҳурмат мекунем, ҷонро барот метиҳем, лекин агар ту дер биёй, хобгоҳ дар хеле чи нестай, ро бура. Квартира гирифтам, азоб кашидам. Ҳозир, шукри худо, ин қадар доход мегирам. Бо ҳамин хел 6-7 ҳазор сомон дига бо занам мегирам, бо айҷо ба 2000 сомон дига ман худам оператор кор мекунам, оператор пул мегирам, бо 1000 сомон дига зан, где-то 12-15 ҳазор сомон тоза ками кам ҳар моҳ доход дорем, шукри худо. Инам хел Фаберлик. Аз 3 сол пеш ман 15 ҳазор сомон гирифтам, фақат доход мегирам. Ман хеле план доштам, ки донишгоҳам мехонам, бераи ҳамонҷо кор мекунам, 800 сомон кор мекунам, падару модарам ғаматам шид. Барои ки падару модари мо ҳам хеле мегиранд. Мумкин ки шумо фарзандон хеле мегӯяд, ки бачаам, духтарам, ҳам як ҷуда бихон, як ҷуда кор кун, ҳамин хел ба худ чаши. А ҳозир ин хел нест. Ин хел фақат дар давраи Союз буд, ки диплома қадр мекарданд. Ҳозир диплом дар ҳеҷ ҷо дар кор нест. Я ҳозир ман диплом гирифтам, медонед дипломи ман чие буд? Буҷети хондагиам, эксперт дар соҳаи сохтмон. Ҳеҷ кар дар кор нест ҳозир. А ҳозир фақат дар кораи дониш, знания. Шумо бояд ки арзиш дошта бошед, шумо бояд ки як кора битонед, профессионал бошед, ҳамин соҳада одамо ба даркорӣ бошед, ҳамон одамо шуморо гирану аз шумо ягон чиз омӯзанд. Фаҳмо? Ана бинед, ин фаҳмо шуда. Ҳозир ман шумо як чиз мефаҳмонам, шутобе ки фаҳмед, ки тайёр шед, ки когда одаморо шумо сар мекунед гап задана, чӣ хел ҳамин одаморо шумо ответ. Фаҳмо? Бисёре одаморо вақте ки шумо гап мезанед, ва ё бисёрш отказ мекунад, бисёрш қабул намекунад. Барои чӣ? Барое ки мардуми мо бисёртар омӯхта шидагиай дар бораи минусаҳои чизо гап занад. Инаҷоба минус, инаҷоба плюс. Ҳозир мефаҳмам чӣ. Инҷоба плюс. Масалан, бисёре аз шумо дар бораи проблемотон дар мардум гап мезанед, дар бораи муваффақиятотон? Честно, дар бораи проблемотон хай чима, дар бораи муваффақиятот, дар бораи ҳамин кори хубот гап мезанем, яъне ки чашм намегӯям, ки чашм. Ана бинед, ана бинед, бози ман шумо як мисол мебиёрам. Я шумо шавҳар доред, а занои шавҳардор. Ҳозир ман агар шуморо гӯям, ки апаҷумои азиз, дар ҳамин дафтар, дар ҳамин дафтар як так минуси шавҳартонро нависед, шумо дафтарро пуштуру ҳамаро менависед, пур мекунед. Лекин агар ман шумо гӯям, ки якта плюси шавҳартонро нависед, агар ки минус то бегам бишинем, дафтарро сар кунем, ки шумо як плюсша биёед бинависед, шумо бисёртар основной фокусро дар чия? Дар минус. Барои чӣ? Ин аз куҷо пайдо шуди хел чӣ? Ин аз давраи кӯдакии мо, ин айби мо не. Ина мегӯянд язык любви родителей, яъне забони муҳаббати волидай. Чӣ хел? Вақте ки шумо фарзандро таваллуд кардед, фарзанди шумо дар умуми ба воя расиданаш 17-та немешунавад ба якта ҳа. Ҳамин хел аст. Мисол, шумо ҳамин хел мекунед бачатона, ки бачам, ай тиреза калан накаш, ки меғалт, бачам, порча нахаб, ки назан гиҷоита, пеши вай чи нара, ки свет нара, ки свет назанад, пеши равған нара, ки насӯзон гиҷоита. Хеле кӯдак 17-та немешунавад ба якта чӣ? Ҳа. Ҳабиё шир метон. Ҳамин дар мозги вай ҳамин хел сформировать мешавад, ки когда кӯдак калон шид, вай 12-та немешунавад, якта чӣ? Ҳа. Масалан, ҳамин хел шидагия дар зиндагии шумо, ки ягон идеяи зур доштед, ягон чизи зур мехостед кунед, лекин накардед. Ягон кас шуморо айран назад, шумо худ боз ҳамин идеяро накардед. Медонед барои чӣ? Барои ки шумо худтон ҳамин маънаи сартон ҳамин хел шидагия. Худтон худтона чикор кардед? Уташид кардед, гуфтед, не, ҳеч барои нест, намешавад, ҳеч кас туро ёрдам намекунад, оли ҳама ба он механданд, як сар задагие чи гуфтест, да? Ҳамин хел буд. Худтон худтон чикор кардед? Ҳамин идеотонро киштед, орзуотонро ҳамаша киштед. Ҳамин хел пайда шумо одаморо ҳозир даъват мекунед, чизи дуруста гап мезанед, чизи дуруста гап мезанед, ва ё шуморо сомневаться мекунад, ва ё шуморо сомневаться мекунад. Чӣ хел? Ҳамин мисоли зану шавҳар. Ма шумо агар гӯем, ки охирон бор кай шавҳар нагуфте, ки мардаги шумо дӯст медорем, вале мумкин шумо гӯем, ки агар ман шуморо дӯст намедоштум, ман ин қасоб қабила зиндагӣ мекардам. Оля агар ман бигӯм, ки тура дӯст медорам, вай буғча зур мекард, ҳаром мегира, да. Ин нодуруст аст. Барои чӣ мо шумо чизое ки нодуруст ва ёро мекунем, дуруст қабул мекунем, ки чизои дуруст намекунем? А медонед, дар ин зиндагӣ як қонун аст: дар бораи чизе ки шумо бисёртар гап мезанед, ҳамон чиз зиёд мешавад. Фаҳмо? Дар бораи чизе ки, фарқ надорад чи аст, чизе ки шумо зиёдтар гап мезанед, минусҳои бошад, плюсҳои, вай зиёд чидан. Барои ҳамин, кагар шумо одаморо гап мезанед чизи дуруста, инҷо метавонад зиндагишон ҳаллиш кунад, ҳама қабул намекунад. Барои чӣ? Барои ки ҳамаи чиза намефаҳмад. А шумо ки ин чиза фаҳмидед, шумо чӣ кор кунед? Одаморо дуруст фаҳмонед, ки инҷа ба шумо метавонед ки зиндагитон ҳаллиш кунед. Як бор попробовать ки, як бор мегӯяд, э, намешавад, э, мисол, духтари ҳамсоям кар нашид, э, банкрот мешавад, э, дурӯға нихи. Агар дигар кас натунист, ин аз вай шаҳодат наметиҳад, ки тура наметавонӣ. Банкрот кӣ мешавад дар Фаберлик? Банкрот ҳамон шахсияте мешавад, ки инҷо ба бизнес намекунад, инҷо ба чикор мекунад? Мефурӯшад. Бо ҳамон фурӯшандагиам дуруст намекунад. Чикор мекунад? Қарз метиҳад. Когда шумо қарз додед, компания шумо дар бора қарз метиҳад? Не. А барои чи шумо қарз метиҳед? Одамое ки қарз доданд, бор ки дар хонашон монд, аки ҳамон одамое ки борам дар хонашон мекунад, барои банкрот намешаванд. Мардуми гап мезананд. Барои чи? Барои ки Фаберлик продукция истеҳсол мекунад, ки вая агар дар мурдаш ҳеҷ кара нахарид, худат истифодаш мебаред. Чӣ хел? Саҳар шумо аз худтон мехезед, аввалин ҷое ки медонед куҷое? Баня ё ки ошхона? Баня. Фаберлик маҳсулоте истеҳсол мекунад, ки мо ҳар рӯз истифода мебарем. Агар мо шумо дар як моҳ гӯшт як борам гӯшт нахарем, мо тоқат мекунем, лекин агар дар як моҳ сар нашӯем, мешавад? Ана Фаберлик ҳамин маҳсулоте истеҳсол мекунад, ки мо ҳар рӯз истифода мебарем. Фаҳмошед? Ана михелӣ, агар одаморо шумо гап мезанед ва ё ҳамин хел 12-та немегӯянд, намешавад исуса, инҷо ма шумо дар кора ки профессионал бошед, чтобы ки ҳамин одаморо чикор кунед? Дуруст фаҳмода кунед. Чӣ хеле ки шумо масалан беморхона меред, дар ҳамин соҳаи бемории шумо дута духтура, якташ профессионал, якташ миёна. Пеш кама мешунавед, дар пушти дари профессионал 10 одам очередь истода, дар пушти дари миёна ҳеҷ ка нест. Шумо очередь нест ё пеши миёна медиҳед? Дар ин бизнесам одамо мехоҳанд қати кор кунанд. Раҳмат. Барои ин бояд шумо профессионал бошед. А барои профессионал шидан бо мо дорем обучение, омӯзиш дорем, ки ном дорад Мегастар. Мегастар, ки шуморо дар давоми 7 рӯз, 7 рӯз ёрдам метиҳад, ки ҳамин тамоми базаи знания, тамоми донишҳое ки ҳамин бизнеса дар кораи барои теза пешравӣ кардан, дар давоми 7 рӯз метавонед ки ёд гиред. Тамом. Ин омӯзиш ай рӯзи 25-ум, агар хато накунам, навбатиш сар мешавад. Курс 14 или 15-та курсе ки мо гузаронем, тамом кардем, ай рӯзи 25-ум сар мешавад. Шумо метавонед ки агар омӯзиша гузаред и айпаи бошед. Ягон савол доред? Ҳамаш фаҳмошед? Ҳар ду тарафа мешавад. Фаҳмошед? Чӣ савол доред? Чия нафаҳмид? Фаҳмошед? Ҳар чизе ки мо инҷо фаҳмонем, шумо ҳатман нависед.